мақомот иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо мақсади дастгирӣ ва ҳавасманд намудани хонандагони фаъолу аълохон ва соҳиби истеъдоди муассисаҳои таълимии таҳсилоти умумӣ, ибтидоӣ ва миёнаи касбии шаҳри Душанбе озмун барои дарёфти стипендияи раиси шаҳри Душанбе эълон намуда буд. озмуни мазкур аз 1 то 10 апрел дар муассисаи давлатии Маркази технологияи иттилоотӣ ва коммуникатсияи шаҳри Душанбе идома меёбад. дар ин озмун хонандагон аз тамоми гимназияу литсейҳо ва мактабҳои 4 ноҳияи шаҳри Душанбе иштирок менамоянд. довталабони стипендия хонандагоне ҳастанд, ки бо нишондиҳандаҳои зерин мутобиқат менамоянд. аз ҷумла рафтори намунавӣ дар байни ҳамсинфон дар 1 соли охир бо тавсияи хаттӣ аз ҷониби директори муассисаи таълимӣ бо баҳои хубу аъло, ки мувофиқи маълумотномаи хаттӣ оид ба ҷанбасти баҳоҳо дар 1 соли охир дар корҳои ҷамъиятии муассиса ва берун аз он фаъолона иштирок намуданд. баргузории озмун аз ҷониби комиссияи босалоҳият, ки аз ҳисоби намояндагони сохторҳои марбутаи шаҳрӣ иборат аст, таъсис ёфтааст. ман имрӯз ба озмуни стипендияи раиси шаҳри Душанбе омада иштирок намудам ва бевосита сипосгузории худро ба асосгузори сулҳ ва ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалии Раҳмон ва ба раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ мерасонам, ки барои мо наврасон чунин озмунҳоро ташкил менамоянд, то ки мо иштирок намуда дониши худро сайқал намоем ва ман ба ҳамсолони худ тавсия медиҳам, ки ҳамеша бо баҳои хубу аъло хонанд ва дар ин озмунҳо иштирок намоянд. озмун дар як синфхона бо иштироки 90 нафарӣ гузаронида шуд, ки то шаффофият риоя гардад. стипендияҳои амалкунанда барои баландбардоштани савияи дониш ва ҳавасмандгардонии хонандагон мусоидати фаъол мекунад. озмуни мазкур барои муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳрӣ ба роҳ монда шудааст.